Тоҷикои барои шумо дахл дорад. Карантин шидагиай, ҳама хонаҳо бишинед. Ҳамин доф гапи мана гӯш кунед. Як бор дига ай дар берун мероя ку, ҳама та Москва дафт менам. Ҳамин қасола гаштен, ҳеҷ читу нагуфтам. Худоҷон, тоҷикам бугӯя. Ман Тоҷик? Тоҷикам, тоҷик, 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 каз. Казах. Казак. Ахмед. Қазоқ нестам ман, таҷик. 3 дня продолжаем. Испанда дуд кардим, балоя дур кардим, чашми пеш, чашми хеш, чашми айно рое пеш, қадам раса, бало нарасава, коронавирус ба кусочаш бало дарое, рафта набиёя, илоим, ҷуутои бухориё, илоим, коронавирус касал нашава. Омин. Амин. Сар бошад тоқи бисёр, мара пури талабгор. А я не понимаю, почему вы смотрите на эту страшную, да? Боз гуфтам, ки чёрный пиар тоже пиар. Вақти соати ма омад, ягон коронавируса нигоҳ намекунаву вақти соатиш омад, ё да овай, да аловай, да ягон ҷо мезанӣ, мемирӣ. Г. Г мехӯри да страничкаи ма. К. Кунилиш хоб боши, съёмкат кунам, абай зубкаш. М. Маданият дар корай, маданият дар корай, да, маданият меган. Н. На своем луне, на своем луне я сама одна. О. Ома чизеам бизанам, ман ҳеч ка наметарсам. С. Сутунёрӣ да зур будай. К. Ҳурмат кунед религия якдигара, ҳурмат кунед. Ч. Чӣ дар корай охи, ҳами гапо не то гап мезанен охи. Ш. Шайтон. Ы. Рабочих дней до конца месяца, то есть по 30 апреля включительно. Все, Фарух, теперь месяца не будешь ходить в школу. Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Чо кади, студент? Запись дорум. Нағзиш мебинӣ? Любовь қапидагӣ. Утра чӣ? А бача, о, сахти бад. Шумо хушбахтен? Конечно, ака. Беу метонӣ? А бача, як рӯзда мембрам. Кӣ будаю? Ролтон. Кайфи, марам кайфим, бародар, марам ранги ту ғори алафим, камтар овум те ҳақм хок шидай, дигар намезанам, ки аволум бад шидай, турам кайфи. Занҷон, оз бема тифлом зарра даймонум хадам берун мебурам, худо бизанам, ки шикамам питер метер фитер питер читер питер айна нина найна на айна нина найна на найна нина найна на найна нина найна на кадеста. Ваҳ, ҷон, бовар кам қа кори гарени безеб кадум, намедонам, ма туда чӣ хе бифаҳмонам, вақти туда. Ва, ту мада изменять кардия. Медонӣ, ма чӣ хе фаҳмидам? Шав момай ма турскои сафеди бобоам қатӣ хоб дид, барои наму. Хоби момада чӣ дахл дорад? Барое ки ма тара баъди кор ҳар рӯз 10 минут ждать мекунем, туда барои измена 10 минут зиёдтия. Э, гӯш ки, ман хеле темора нагуфтаестам. Рост шаб гӯ, қатӣ арӯси пештарат изменять кардия мада? Кунтача ҳаром, ман медониш, ки ту ҳами кора мекунӣ, мара медонӣ, ки ман барақастам, марам барақасти кор изменять кардам. Чӣ кор кардӣ? Қатӣ уна ҷуръат гаштам. Ту чӣ гуфтаси? Ман гуфтанӣ будам, ки ман сериала бе ту тамошо кардам, ту пат гирифтӣ, мада изменять кардӣ. Ва ту бе ман сериал тамошо кардӣ, хайна баробар шудем, ман қат ҷуръат гаштам, ту сериал тамошо кардӣ. Пати беақл, деунаи, қатӣ ҷуръаи ман гаштӣ, қатӣ сериал баробарш мекунӣ. Мара дилам ис мекард, ту мара фреб кардани, фреб. Русиё, русиё. Хай, зато ту медонӣ, охири сериал да чӣ гап шид. А, ту сериалам тамошо кардӣ, бо мада изменять кардӣ. Гумша, гумша, мада ирӯзан.